ҷаҳонгир як тимсоли офаридаи коргардони ҷавон аст ки ба қаҳрамони филми «Одаманкабут» шабоҳат дорад, аммо як марде бо қобилиятҳои ғайриоддӣ дар симои як ҷавони тоҷик аст. меҳрубонӣ фикр мекунам яке аз он сифатҳои одамӣ ва илоҳӣ ҳаст ки ҷои ӯро ҳичи намегирад. бинобар ин ман фикр кардам бошад як қаҳрамони ғайриоддӣ ки бо сифати меҳрубонӣ ки гӯям дар масофаи чанд километр агар ҳамин марди меҳрубон шишта бошад, ӯ дарди ҳамон ҷондорро ҳис карда бояд ба ӯ рафта наҷот диҳад. ҳам хеле як ҳиссиёт дорад ва метавонад бо ҳайвонот, ҳашарот гап занад, мулоқот кунад. ноадолатиҳо дар ҷомеа, мушкили кӯдакони гирифтори аутизм, бадрафторӣ бо инсонҳо ва ҷонварони бегуноҳ, офаридани тимсоли марди меҳрубон ё марди фавқулодаро дар зеҳни Ҷайҳун Насимӣ тавлид кард. дар тамоми ҷомеаи рӯи замин ҳамин ноадолатӣ ҳаст. ҳамон мактабе ки дар ҳамон ҷо талабае ки масалан мехонад як талаба ба дигар талаба зарар расонида метавонад, ё ин ки гӯем ки як ҳамсоя метавонад ба дигар ҳамсоя ба ҳамсояи худ зарар расонад, як метавонад ки гӯем ки як ронанда ба ягон дигар одам зарар расонад. комикси ҷаҳонгир ба бовари муаллифаш метавонад барои шаклгирии эҳсосҳои инсонӣ мусоидат кунад. аз ҳама муҳимаш ҳамин аст ки марди меҳрубон меҳрубониро ба кӯдакон меомӯзонад ва тарбия мекунад ки меҳрубонӣ нисбат ҳамаи ҷондорҳо, нисбат одамизод, нисбат ба ҳама муҳим аст ва меомӯзонад ки ва мегӯяд ки меҳрубонӣ нисбат ба падару модар, нисбат ба гӯем ки миллат ва ватани худ, нисбат ба одамизод, нисбат ба ҳайвонот ва ҳашарот муҳим аст. саргузашти қаҳрамони офаридаи ин коргардон аз достони наврасе бо исми Ҷаҳонгир аст ки дунёро аз чанги бадхоҳону душманон наҷот медиҳад. аз Тоҷикистон аст, номаш Ҷаҳонгир аст, кӯдак аст бо касалии аутизм ва падару модари ӯ мегузаранд аз дунё, бо бибияш мемонад ва бибияш ҳам аз дунё мегузарад ва ин сағира мемонад. худаш дар гӯем ки дар ҳамин ҷо мемонад бо хешҳои худ, вале америкоиё онро ба писархона мегиранд ба Америка мебаранд. як сабаби дигари офарида шудани Ҷаҳонгир ба гуфтаи муаллиф рушди зеҳнии кӯдакон аст. дар ҷопон ҳамаи кӯдакон комикс мехонанд ва фантазия ё худ эҷодиёти онҳо хеле пешрафтатар аст кӯдаконашон, чун ва ё аз кӯдакӣ он аксҳоро дида бо он матнҳо чикор мекунанд, мехонанд ва онро ҳазм мекунад сарашон. вақте ҳазм мекунад, онҳо зиёд фантазия пайдо карда зиёд ба зиёд гӯем ки корҳои гӯем ки бузургро анҷом медиҳанд, ҳамчун як ҷомеа бисёр чизро ҳам ихтироъ мекунанд. интизор меравад рӯнамоии ин комикс дар душанбе рӯзи 30 август баргузор гардад. муаллифи он бовар дорад метавонад бо офаридани тимсоле аз марди фавқулода ба ҳазорон кӯдакон барои зиндагии беҳтар ва эҳтиром ба ҳамдигару ҷонварону табиат нерӯ бахшад.